Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубен, тинҷан. Ирӯз 25 сентябри соли 2023 шумо дар канали Далер Официал ҳастен. Иншоаллоҳ, якчанд та мошино пешниҳод кардем барои шумо, тамошо кунед. Мошиное ки маъқул мешавад, худатон занг зада рафта харидорӣ кунед. Бачаи азиз, дар ин ватсап мо хонаву замини, квартираву техника, аппарати мошино боша, равонаш кунед, ҳаракат мекунем, мефурӯшем, метемтон. Дар навори мо лайк монед, ба канал подписаться кунед, тугмачаи зангуларо ҳатман зер карда монед. Вақте ки мо навор кардем, хабардор мешавед. Toyota Camry, Toyota Corolla, Mercedes Benz E класс, C класс қабул кардем, BMW 5, Audi A6, Daewoo Nexia, Daewoo Matiz, Opel Astra F ва дигар мошино. Барои реклама номеро мондагия, муроҷиат кунед. Дар ҳамон комментарро қайд кунед, ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозима, мо ҳаракат мекунем, ҳамнора ёфта барои шумо пешниҳод кунем. Эълона сар мекунем. Мошини фурӯшии якум, дӯстони азиз, нигоҳ кунед. Opel Astra F айни ҳол дар ноҳияи Фархор бо нархи 25 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Ҳамаи состояние хиштӯи бада, акада сум дар кора, успеть кунем, бигиренша. Солаш 94, рақамҳои 14 14 охираш, номероям якай. Худатон бо занг занед, муомила кунед. Сӯзишвориш бензини холӣ, объём мотораш 1,6, коробкаш механика, мотор ходовой нав, коробкаш соз. Хулоса, состояние мошин хубай. Бародаро, гуфтам, фақат занг занед, боз муомила мекунем, иншоаллоҳ. Ягон ҷои задагӣ, пӯсидагӣ надорад, балонош навай, бензини холиай, краскаш свежий. Ягон мошини астраҷӣ боша, мега, алишам мекунем, болош ягон сум метем. Кузов задагӣ надорад. Дуюм мошина нигоҳ кунед, бародари азиз. Эълони дуюм: Opel Astra F, боз як дона, солаш 1994, 22 000 сомонӣ мегӯянд дар Душанбе. 22 ҳазорро мегирем, мерем, бародари азиз, ҳамин мошинчаро мехарен, хонатон мебарен. Сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, цветш голубой, объём мотораш 1,6, коробка передач боша механика. Худотон ранги намуду дили ҷигарша дистен, бародари азиз, нигоҳ кунед. Мотора нав каге мега, колонкаш магнитофон оригинал, ду баллони пачка, ду тайгаш хоб пачка нестай, хай, ҳолати корияй, чехолош нав, электропакет дуташ. Хоб, центр замок, кнопка. Иншоаллоҳ, мегирӣ, баракат меёбӣ. Ой, худотон занг занед. Мошини фурӯшии сеюм, дӯстони азиз, ҳамон нафарое ки хостем, дар ҳамон комментария Opel Zafira пешниҳод кунем, ҳаракат кардем, ҳамеша ёфтем. Солаш 2009. Ин мошин айни ҳол дар Хуҷанди Бостонӣ 56 500 сомонӣ нархаш. Сӯзишвориш дизел, кузов минивен, мотор 1,7, коробка механика, коробка механика, вагонаи мошин, ҳуҷҷат солона, мордаш ҳамин хелаи. Хулоса, бародари, расходаш 5,5 литр дар 100 километр, мотор, коробка ходовой. Хулоса, зурай, срочно суммон дар кора, мефурӯшем. Рақамҳоша мондем барои муроҷиат: 4476 охириша. Бародари азиз, бо худотон занг занед, муомила кунед, ҳаракат кунед. Бародар, иншоалло, моро дастгирӣ кунед, лайкотона монед, ҳамин навора паҳн кунем, ако ба зудӣ мошинашон боша, беҳтарин кор мешавад. Саҳми худтона, хулоса, гузорем, бародари гиромӣ. Мошини фурӯшии чорум, бародари азиз, Daewoo Matiz, солаш 2000-ум, айни ҳол дар Истаравшан қарор дорад, 33 000 сомонӣ мегӯянд. Солаш 2000, сӯзишвориш бензин, кузов хэтчбек. Хоб, ҳамин состояние дидестен худотон, мотораш як. Навори пешнара хондем, як бародар, хоб, Матизора навор кунен гуфта хоҳиш кардан, автоматика боша. Хай, хулоса, наёфтем, бародари гиромӣ, механика чаёфтем, пешниҳод кардем барои шумо. Мошин дар ҳолати хуби техникай, краска родной, чор баллони 70-80 фоиза, мотораш дар ҳолати корӣ, аккумулятораш созай, даруни мошин кушодай. Хубиш ҳамия ки камрасходай. Хулоса, мегирен, як нафаре боша, бигира, мошина ҳай карда бигарда. Аз номи каналҳои мо гап занем: Далер Официал, Авто ТВ. Иншоалло, ягон скидкатон мекунам, бародари гиромӣ. Мошини фурӯшии панҷум, бародари азиз, нигоҳ кунед. Daewoo Nexus айни ҳол дар Ваҳдат бо нархи 13 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш газ, кузов универсальный, объём мотор 1,6, коробка передач боша механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол дар ҳамо центри Ваҳдат қарор дорад. Хулоса, зангаш бизанен, рафта харидорӣ кунен. Лайкотон монен, чанд қаре метонен ҳамин наворда лайк монен, бародари гиромӣ. Беҳтарин, беҳтарин комментариро нависен, аз ҳамаи шумо розием, иншоаллоҳ. Қайд кунед дар ҳамон комментариҳо, ба шумо аз кадом марка ҳамин мошино зиёдтар лозима. Мо ҳаракат мекунем ҳамонро баҳри шумо дар ҳамон наворои пешина, яъне дар наворои баъдина пешниҳод кунем, бачаи азиз. Хулоса, миллати тоҷик ба пеш, ҳама яккаса якгара дастгирӣ мекунем. Мошини фурӯшие ки шумо мехостен, мо пешниҳод кардем. Toyota Camry 2010 сол дар Душанбе бо нархи 134 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Бензини холӣ, сӯзишворӣ, кузоваш седан, мотор 3,5, краскаш сафед, родной, баллонош 100%, автоматика. Чанд қари таъриф кунем, хулоса, меарза мошинда 134 000, пачка вагон. Растаможка кардагӣ ҳастанд. Дарунша худотон дидестем, бародари азиз. Мультирул, айрбакош кор мекунад, моторш 3,5, автоматика. Хулоса, мошин дар ҳолати хубай, ягон камбудӣ лишний надорад. Расходш намекунен, фақат харида ҳай карда мегардем. Мода ҳамин қадр маълумот, хулоса, равон кардам. Toyota Corolla, инам аз рӯи амо комментарияш дагиай. Мо ҳаракат мекунем фикри шумо қати кор кунем, дӯстони азиз. 99 000 сомонӣ дар Душанбе, сӯзишвориш бензини газ, дар кузов седан, мотораш 1,8, коробка передача автоматика, салон тоза, краска родной, ҳолати хуб, муомила ҳам дорам. Просто ради интереси интересовать кард, занг назанем, хоҳиш карданд, ки кондиционер ях, газ евро 4, коробкаш отличный, тенҷи бадай. Хулоса, савдо мешавад 99 000 сомонӣ. Ҳамин қасумдоро занг занед, рафта харидорӣ кунед. Касоне ки намехаред, нороҳатшон накунед, бародарона. Нафарҳои баъзе ҳастанд, кор доранд, мегӯянд, бовар кунед, яхелиш 50-60 бор занг мезанам, мегӯянд. Мошини фурӯшии навбатӣ. Ин навор беҳад навори қизиқ шид. Хидмдаам беҳадди бад маъқулаи мошино. 120 000 сомонӣ Мерседес Бенз Е класс, бародари азиз. Ҳаст ҳамин нафарҳое ки мошинои қимат мехоҳанд, тамошо кунед баҳри шумо. Солаш 2007, дар Душанбе. Сӯзишвориш бензин, кузов седан, мотор 3,5, автоматика коробкаш. Пробегша 138 000 ҳамин хел қайд кардагианд. Полный фул, хулоса. Мошин ҳолаташ беҳтаринай. Варианти алишӣ дора. Ягон кас боша, мега, ягон суми созм бита, ягон мошин бита, мо пиёда намонем, хулоса. Мошина мефурӯшем, мега. Алишам мекунем, хулоса. Ягон суми созтар боша, мошинчаро метем, ягон мошинмон битан, мошина бигирем, мега, ҳай карда бигардем, хулоса, пиёда намонем. Худотон пешниҳод кунем, бародари гиромӣ. Ана як мошини дига. Mercedes Benz C-Class. Солаш 2007, дар Душанбе 90 000 сомонии тоҷикӣ. Сӯзишвориш бензин. Мошин айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. Ин расма, филм расмаям Дубая ки ҷой. Хеле дарахтҳоро ман нав дидам. Кузов седан. Нигоҳ кунед стилро, бачаҳо азиз, чӣ хеле. Ба фикрам қафош ҳам ҳамаш телевизор дорад чӣ. Хуб, хай худотон дидестем, бародар, чӣ хеле состояндай. Масъалаи рулша бинед, краскаша бинед. Коробкаш автоматика, C-класс, 3,5 мотораш. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мегӯянд, нав вагон, нав. Ай вагон овардагем, хулоса, мошини Европае, пул дар корай, мефурӯшемаш, полный фули фул гуфта иҷа нависаган. Хуб, салони қафо массаж, пул дар кора, мефурӯшем, занг занем, боз суҳбат мекунем. Audi, Audi A6 бача азиз. Солаш 2000 қабул кардем, 33 ҳазор сомонӣ нархномаш. Мошини айни ҳол дар Душанбе ай, сушош бензини газ. Audi харо, акое ки Audi мехарен, пешниҳод кардем, тамошо кунен, иншоалло бо хуб мешава. Агар маъқул нашава, рафта харидориш кунен. Состояние мотор, сушош бензини газ, кузов седан, мотораш 2.4, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаре. Айни ҳол мошин дар аму тарафҳои ЖД вокзал, поини Садбарг, ҳамҷо қарор дорад бача азиз. Занг заден, акада дар рақами 919 48 84 41 муомила кунен, айн нарх набоша маъқул шава агар суҳбат кунен, рафта харидориш кунен. Состояниш созай хулоса. Даруни мошин тозай хушрӯ. Бо чӣ дора иҷа? Салонаш тоза. Ҳамин состояни хулоса бача азиз. Худотон бо занг занед пурсед. Мошини ахиронам бигем хато намекунем бачаҳо. BMW 3 хушрӯи бадай, солаш 2001. 49 ҳазор сомонӣ меган, мошин дар Душанбе ай. Сушош бензин, кузов седан, мотор 1.8, коробкаш автоматика. Ҳамин расме ки дидесен, ҳамин хеле мошин дар шаҳр мошин гаштагия хулоса автоматика. Мошин хела хела тозаай, созай, ҳуҷҷат надора, мотор 1.8, простой, беванус, расходаш 8 литр. Ҳамиқа маълумот додам бачаҳо муда. Мошинхар бошам агар ма занг мезанам, мепурсам, маъқул шава мерам мехарам. Состояние моторша бинем бачаҳо дар ҳамин сурататон. Ҳамин хел краска родной, 4 баллони 70 80. Дӯстони азиз, дар ҳамин рӯи экранатон мошини нав инҷа дроен, моро дастгир кунед, лайкотон намонед, канали навай. Боқӣ дар амони Худо то навораи баъд намора фаромӯш накунед.